хонаи ҳарфи Г. Ана меяй проектуш 2 метр баландӣ 1.5 ғиштай. Ана қафо 16 метр мешавад. Салом алайкум подписчикои канали Чӣ гуфтӣ ва ҳамаи тамошобинони ин канал. Ҳозир имрӯз дар мавзӯи як проект суҳбат мекунем, як хонаи ғиштӣ, хонаи ҳарфи Г. Ана видеора бо диққат тамошо кунед, як бор суратшо мемонем бинед. чӣ ки суратша дидем, мо ҳамаи расходша аз нов то охиронша баровардагем, расходша ҳамаша проект қати гап мезанем. Видеоро бо диққат тамошо кунед, ҳатман ба шумо маҳсул мешавад. хонае ки дар навор дидед бародаро, ана меяй проектуш, яъне проекти ҳарфи Г ҳай. инҷа се хонаай бародаро, инҷа як калидорай, инҷа дар мешавад, дари главни, инҷа дутарафа хона мешавад. ана инҷа меҳмонхонаи бародаро, барушта меҳмонхона мешавад, ина ҳама размерош ҳастай. калидор ина 3.20 дар 2 мешавад. ана хонаҳои дутарафа будаги 4.5 дар 3.20, ишам 4.5 дар 3.20. ана меҳмонхона бародаро, даруш айпара мешавад ё айпара мешавад, ё хайхтон чӣ хеле маҳқулай, ҳамон хел мемонем. исоишам дарошамо намондем, со ҳар казай ҳар тараф маҳқулай мемонад. ана инҷа меҳмонхона 3 дар 7.20 шидагиай. немо обши ҳамин куруга ҳама размероша буровардем. ана қафо 16 метр мешавад обши. қати перегородкаҳо 40 ҳисоб кардагем, баруш 40 сантиметр. ана и параш 4 мешавад, и параи хона. ана пешуш инҷа 12.20 мешавад, иҷаш 4 мешавад. ана и ябараи тарафдаги 8 мешавад. ана и тарафи меҳмонхона 3.80 мешавад. обши ҳамира бародаро мо расходша ҳисоб кардем. обши фундамент 57.6 пагони метрай. ин фундамент мо 70/40 ҳисоб кардагем. расходоша ҳамаша то кириша то бучавиша буровардагем. мин ҳозир ҳамаша гап мезанем. видеоро бо диққат тамошо кунед, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. ана расходи фундамент дар 57.6 пагони метр 70/40. симент 60 халта меравад. сименти 500 ҳисоб кардем мо 43 сомони 2580 сомон. арматур 40 дона меравад барои армировать кардан ҳамун фундамента. ҳабдастуми 680 сомон. шебен як камаз меравад 600 сомон. қум як камаз меравад 120 сомон. санг барои ҳамун дуруни ҳамун фундамент 2 камаз 230 сомони 460 сомон. ана сим барои ҳамун армировать кардан 4 килограмм 15 60 сомон. устопули бародаро як пагони метри ҳамура 30 сомони рехтагианд. мисол 1 метри ҳамура ана 1728 сомон шидагиай. обши расходи ҳамин фундамент бародаро, ҳамун проекти ҳарфи Г 6228 сомон фақат дар фундамент рафтагиай. фундаменти ҳамин проекта. ҳанӯз мо расходи деволу киришаша гап мезанем. видеоро бо диққат тамошо кунед. расходи стена девол 2.5 метр баландӣ бароштагиан 1.5 ғиштай бародаро. 2.5 метр баландӣ 1.5 ғиштай. ғишти пухта бародаро 20,000 дона меравад. 20,000 дона 1.5 ғишт бароштагиан. 0.56 дирами 11200 сомон шидагиай. дастафка бародаро, ҳамун дастафкаи ҳамун ғишт як ресуш 2000 сомонай. ҳисор то ноҳияи дустира, ноҳияи ҷиликул 2 рес овардагиан 10,000 таи дулано 10,000 та бор мекунанд. 2 рес кардагиан. ане 2000 4000 сомон фақат дастафкаи ҳамун ғишт шидагиай. ана семен 70 халта барои ҳамун бардоштан 43 сомони 3010 сомон. қум 2 камаз 120 сомони 240 сомон. сетка
3 рулон барои байни 5-6 ряди муғишида сетка мемонанд. Як рулонаш 200 сомон, 600 сомон шудагай. Тол бародаро 2 рулон рафтагай, ҳамуда 70 сомони, 140 сомон. Усопули ҳаму ғишто бародаро ҳаму бардоштан деволда як ғишта 0.40 дирам чин диган 40 дирами. Ана ҳам 20,000 дона 8,000 сомон шудагай. ҳаму девола бардоштанда. Обши расходи ҳаму стена 27,190 сомон шудагай. Фақат девол. Нозон расходи киришаш агар мезанем, расходи киришаи конверт пушондаган 2 шифр барошаган хай пастарай у хонае ки баруш борикай пастар бардошаган. Ана тахта 34 дона 050 баруш 15 5 метр рафтагай. Со хона 4 5 метр рафтагай. 85 сомони 2890 сомон шудагай. Байша 60 сантиметр мондаган. Ана тахтаи чорни 6 метр 025 баруш даҳак 70 дона рафтагай. 30 сомони 2100 сомон шудагай. Тахтаи стойка барои стойкои шифра тайёр кардан 6 метр сараковка рафтагай. Баруш 15 30 дона рафтагай. 85 сомони 2550 сомон шудагай. Рекаи шифр, рекаи падшифр 30 дона рафтагай. Муда ана 6 метр 5 да 5 28 сомон 840 сомон шудагай. Ана шифр 80 дона рафтагай. 2 шифр пушондаган 80 дона, яъне 50 сомони шифри Тоҷикистон 4000 сомон шудагай. Мех 15 килограмм 10 сомони, инҷа мех 15 килограмм 120 мера, 100 мера, 70. Обши мо ҳисоб кардем 15 килограмм 10 сомони 150 сомон. Усопули бародаро аймуро як шифр ҳисоб мекунанд. Ана 20 сомони ҳам як шифрша задагиам. 80 дона шифрда 1600 сомон шудагай. обши расходи ҳамун бародаро фақат киришада 14130 сомон дар ҳамун киришаи конверт расход мешавад. ана обши мо ҳаминро ҳисоб кардем. мисол фундаментша, деволша, киришаша ҳисоб кардем. ана обши расходи ҳамун хона то ҳамун будшавиша 47548 сомон дар ҳамун хона расход мешавад. ана хонае ки ина проектша дидед, се хонага, як калидор дорад. ана ира мешавад бародарон, мисол баня кушкунӣ, кухни кушкунӣ мешавад. мисол аи параш мекунӣ, мисол наи калидор медарои инаи хона наи барушта баня ам кунӣ мешавад. мисол я 2 ба ҳамун 320 баня мекунӣ, инҷа калидор медарои хона ҳамун даруни хона. ана кухни ам кунӣ мешавад, фарқ надорад. мисол кухни карданда шумо метавонед ки мисол анаи чеки рафтагиай деволе ки анаира то илава рост мекунӣ. мисол меҳмонхонаро камтар и тарафтар мекунӣ. ҷое ки инҷа кухни мекунӣ бо беҳтарин мешавад. мисол касоне ки маъқулай ҳамун хел проекта кунанд мешавад. намияи бародаро проекти имрӯзамон ҳамира бародаро хоҳиш карда буданд ки мисол ягон се хонага мода проектша кашида видео кун. намияи проекти се хонага, як калидор ва расход аз 0 то будшавӣ. боқӣ дар панои ало бошед, дар канал подписатсия кунед бародаро. насиб боша проектҳои беҳтарин пешкаш мекунем. ана бо касоне ки проект маъқулай бародаро, номерои имо WhatsApp дар описияи ин видео мешавад. дар ҳама видеоҳо ҳаста, яъне нависен имо WhatsApp проекта қатъи ҳамаи расходош мепартом. проекти беҳтаринай бо дар оянда проектҳои беҳтарин замонавӣ пешкаши шумо гардонида мешавад.
агар видеои мо ба шумо махсус шуд ҳатман лайк дар комментария нависед. бародаро чӣ намуд проекти дар кӯш мо ҳатман ба шумо сёмка мекунем, гап мезанем. боқӣ дар кунед ало бошед, дар канал подписатсия кунед, дар видеои мо бохабар бошед. Хай то видео